салом алайкум дӯстон, дарси имрӯзаи мо реаксияҳои химиявӣ. Давом метиҳем. Мавзӯи мо реаксияи мубодила муовиза. Пеш аз реаксияи мубодила муовиза гузаштан, мо як бор дар бораи дигар намуди реаксияҳое ки дарсҳои пеш гузашта будем, як бор такрор мекунем, баъд дарси реаксияи мубодила муовизаро сар мекунем. Реаксияи пайвастшавӣ чӣ буд? Реаксияи пайвастшавӣ реаксия байни дута моддаи содда ки дар натиҷа як моддаи мураккаб ҳосил мешавад, яъне ҷамъ мешаванд, пайваст мешаванд, як моддаи мураккаб мегӯянд реаксияи пайвастшавӣ. Реаксияи таҷзия чӣ буд? Баръакси реаксияи пайвастшавӣ буд, яъне ҳамин моддаи Аб-ро камтар гарм мекунем, мо ҷудо мешаванд А ҷамъи Б. Реаксия ки дар натиҷаи он аз як моддаи мураккаб якчандта моддаи содда ҳосил мешаванд, мегӯянд реаксияи таҷзия. Сеюм намуди реаксия реаксияи ҷойгирӣ. Байни моддаи содда ва моддаи мураккаб рафта, моддаи содда ҷойи яке аз элементҳои моддаи мураккабро мегирад, мешавад АС ҷамъи Б. Реаксияи ҷойгирӣ буд. Дарси имрӯзаи мо реаксияи мубодила муовиза будем. Байни дута моддаи мураккаб мегузарад АБ плюс СД. Реаксия ки байни ду моддаи мураккаб гузашта ки дар натиҷа моддаҳо қисмҳои таркибии худро иваз мекунанд, мегӯянд реаксияи мубодила муовиза. Яъне А бо Д пайваст мешавад, С бо Б. Агар А бо Д пайваст шавад, мешавад АД плюси СБ. Реаксияи мубодила муовиза. Мо гуфтем реаксияи мубодила муовиза байни ду моддаи мураккаб мегузарад, қисмҳои таркибии худшонро иваз мекунанд, мегӯянд реаксияи мубодила муовиза. Шартҳои асосии ба вуҷуд омадани реаксияи мубодила муовиза чист? Яъне реаксияи мубодила муовиза кадом вақт метавонад бигзарад? Реаксияи мубодила муовиза ҳангоме ки баъди реаксия агар дар натиҷа такшин ҳосил шава, об ҳосил шава, газ ҳосил шава, реаксияи мубодила муовиза метавонад гузарад. Дар натиҷаи такшин газ, об ҳосил шава. Агар такшин газ, об ҳосил нашид, реаксияи мубодила муовиза гузашта наметавонад. Яъне мисол ба такшинҳо чӣ мисол метавонад? Бари СО4, карбонати калсий, хлориди нуқра ва ғайра. Ба газҳо бисёре аз оксидҳои кислотагӣ, аммиак, кислотҳои беоксиген дохил мешаванд. Хай и формулаи об буде. Мегзарем ба қисмати реаксияҳо. Реаксияи асос ва кислота. Гуфтем дута моддаи мураккаб қисмҳои таркиби худшонро иваз мекунанд, яъне натрий бо хлор пайваст мешавад, гидроген бо OH пайваст мешавад. Агар натрий бо хлор пайваст шавад, мо мегӯем натрий плюс 1, хлор минус 1 ҷамъи H2O. H бо OH мешавад H2O. Яъне мақсади асосии реаксияҳои химиявӣ ин формуласозӣ буд. Мо формуласозӣ аз ёдмон намебарем, корш мекунем. Канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайнӣ, яъне калсий бо NO3 пайваст шавад, калсий плюси 2 NO3 минус 1 калсий NO3 2 маротиба ҷамъи H бо OH пайваст шавад, мешавад H2O. синкум OH ҷамъи H2SO3. Канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайнӣ. Синкум ба SO3 пайваст мешавад. Мо мегӯем синкум плюси 2 SO3 минуси 2 синкум SO3 ҷамъи H қатъи OH пайваст шавад, мешавад H2O. Ферум OH ҷамъи H2SO4. Канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайнӣ. Оҳан бо SO4 пайваст мешавад. Мо мегӯем ферум плюси 3. Барои чӣ? Барои ки оҳан мо дар савоқаш 3 додагие. SO4 зарядаш минуси 2 ферум 2 SO4 3 маротиба ҷамъи H бо OH пайваст мешавад. Мо мегӯем H2O ҳосил мешавад. Реаксия байни ишқорҳо ва намакҳо. Дута моддаи мураккаб канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайнӣ. Мо мегӯем литий бо хлор пайваст мешавад. Мо мегӯем литий плюси 1 хлор минуси 1 литий хлор ҷамъи синкум бо OH пайваст мешавад, мешавад синкум плюси 2 OH минуси 1 синкум OH 2 маротиба. Поёнгиш. Канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, гуфтем мобайнӣ. Натрий бо NO3 пайваст мешавад. Мо мегӯем натрий плюси 1 NO3 минуси 1 натрий NO3 ҷамъи аргентум бо OH пайваст шавад, аргентум плюси 1 OH минуси 1 аргентум OH. Канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайнӣ. Натрий бо NO3 пайваст мешавад. Мо мегӯем натрий плюси 1 NO3 минуси 1 натрий NO3 ҷамъи мис бо OH пайваст шавад, мис OH 2 маротиба, яъне OH минуси 1 мис плюси 2. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.